масъалаи таъмини амният дар бозор ва муассисаҳои дигари серҷамъият аз соҳаҳои нисбатан навест ва на ҳамеша дар ин кор афроди озмудаву касбӣ ба кор ҷалб мешаванд. масалан дар ширкати амниятии Redline мегӯянд кори таъмини амният ҳам масъулият ва ҳам салоҳияту меъёрҳои худро дорад. Шараф Ҳабибов раиси ширкати амниятии Redline ки ба таъмини амнияти бозори деҳқони Душанбе шурӯъ кардааст, ба саволҳои радиои Озодӣ посух дод. ҷаноби Ҳабибов, оё меъёри интихоби ходимон дар ширкатҳои амниятӣ чӣ гуна аст? Яъне ходимони амният дар ин ширкатҳо чӣ гуна интихоб мешаванд ва кӣ кафолат медиҳад ки онҳо даст ба худсарӣ зада гумонбарони ҷиноятро бидуни даъвати полис муҷозот намекунанд? Якумш ки мо ҳар як одами кӯчагӣ корда намегирем. пеш аз ҳуҷҷатҳои каса тафтиш карда ва бо он суҳбат карда мо аввал мебинем ки чӣ таҷриба дорад дар ҳаёт. Албатта бояд маълумот дошта бошад, албатта таҷрибаи кори дошта бошад, ё ки дар МВД ё ки дар МБ ё ки дар дигар сохторҳои қудратӣ. Барои ки ҳамин масъалаи бехатарӣ аллакай хабардор бошад ва ғайр аз хабардор таҷриба дошта бошад. ин якум шарт аст. дуюм, албатта чизои физически данные, яъне қадаш на кам аз 1,75 бошад, камтар бақувват бошад, дӯст бошад, варзиш бо варзиш. ин талаботҳои якум. пас аз он албатта мо бо суҳбатҳои бисёр мебарем, меомӯзем ӯро, яъне ки аз ҷиҳати психологияам одам чӣ хел аст, яъне адекватна аст ё ки не, ҳар як воқеа чӣ хел баҳо метавад, чӣ корҳо мекунад, ин албатта мо меомӯзем. пас аз он баъд мегирем корда. Корда ҳар хел объектҳо дорем мо ки талаботшон албатта ҳамаш фарқ мекунад аз якдигар. мо кӯшиш мекунем ки бисёр объектҳо ҳамин одама истифода бурда бинем ки дар ин ё он объект ва чӣ хел фаъолият мебарад, аз дасташ ҳамин кор меояд ё не. баъд мегӯем ки шумо хушомадед бародар, шумо коргари мо ҳастед. ширкати шумо аслан бо ширкатҳои хориҷии мустақар дар Тоҷикистон ва муассисаҳои дигар кор мекунад. оё гузаштан ба таъмини амнияти бозор омодагии вижаро талаб намекунад? вақте ки мо роҳбари директи бозор ба мо муроҷиат кард, гуфт ки хизмати мо дар кор аст, ба ӯ мо албатта аввал рафта проблемаро меомӯзем. албатта бозор ҳам як монанди дигар объектҳо аст. ягона чӣ фарқ мекунад ки дар ҳақиқат баромад дар ин объект зиёд аст ва ҳар кас ки медорад ва ҳар кас ки мебарад бо худ анҷоми калон дорад. яъне савдогар бо худ моли зиёд дорад, харидор бо худаш ҳамун сумкои бузург дорад. ҳар якта ин бояд мо назорат кунем. албатта ҳар як системаи бехатари ин система аст, беғарз мо ҳаст техникӣ, яъне камера ҳаминро сабт мекунад, як одам дар пеши экран шида ҳамаиро назорат мекунад. бо ғайр аз ин албатта одамҳо ҳастанд ки ҳар як одама нигоҳ мекунад ки чӣ кор мекунад, ба кадом мақсад медорад, мебурояд. ташаккур. ба саволҳои радиои Озодӣ Шараф Ҳабибов, раиси ширкати амниятии Redline посух дод.